Зан дорӣ, хоҳар дорӣ, апа дорӣ, модар дорӣ, пас ту мефаҳмӣ ман чӣ мегӯям. Вақте ки дар кӯча ба сӯи духтарон мегӯӣ, ки эй духтар ё чизи дигар, аввал хоҳару модари худатро пеши чашм ор. Ту нигоҳ накун, ки ӯ чӣ гуна либос мепӯшад, ӯ чӣ кор мекунад. Ту худатро идора кун, бас. Дари касро куфти даратро мекӯбад. Ба ин хотир вақте ки кӯча мебароем, чӣ қадар духтарони зебову дигар, бигзор, ман худамро медорам. Хулоси гап, агар мо ҳамин гуна фикр кунем, аз ин роҳ кашида мешавем. Пеш аз оне ки ба касе ҳею ҳую чизи дигар мегӯем, аввал хоҳару модару дигарро пеши назар меорем. Инҳо набошанд, пагоҳ соҳиби духтар мешавӣ. Ба ин хотир аз ин чиз битарс. Биё, ин тавр мекунем: агар рафту бар ту хабар бидиҳанд, ки э хоҳаратро касе гап партофтааст, пеши роҳи хоҳаратро касе гирифтааст, ҳоло ин гуна бо як духтар ҳам мегӯяд, ки ин гуна наглый шудаанд, мегӯяд бо забони русӣ, яъне дар чӣ мегӯяд, ки ҳатто дастошонро меқапанд. Дуввум ин бошад: эй занҳои шудор, эй занҳое ки шавҳаротон дар Россия ҳаст, дағал мефаҳмонам, бениҳоят ман мефаҳмам, зиқ мешавед ё чизи дигар, аммо ин маънии онро надорад, ки як чизи оддӣ аз садҳо бор гуфтем, бо телефон суҳбат мекунанд ё ягон чиз, тасодуф, касе дигар ҷо мефирои чиз, хай биё, як девонаш мекунам, мегӯям лаҳҷавӣ, хай биё, якам суҳбат мекунам, тамом, ҳамин хати меравад, тамом. Мо дутарафа бояд гап бизанем. Нахостем, ки фақат бачаҳоро гӯем, аммо духтаро ҳам ҳамин гуна аст. Доимо мегуфтанд, агар ки аз ҳамин либосҳои миллии тоҷикимон истифода барем, чӣ қадар хуб аст. Баъдан нафаромон ки ҳастанд, шикоят мекунанд, а баъд либоспӯшишонро мебинӣ. Дар ҳақиқат ҷалб, калимаи ҷалаб аз чӣ гирифта шуд? Ҷалбкунанда. Баъдан нафарҳо хафа мешаванд. Ҷалаб, калимаи ҷалбкунанда, яъне ки ҳар чӣ ки мекунад ҷалб. Як либосҳое, як чизҳое мепӯшанд, ки инро мо ба дастам қолаб карда наметавонам, аммо ҷалб мекунад. Дар ҳақиқат мард нафс дорад, мехоҳад. Баъд мебинӣ, ки либоспӯшӣ ҳам камакак маданият дорад. Агар ки мо кӯшиш кунем, мо умуман кордор нестем, чӣ гуна шумо либос мепӯшед ё напӯшед, намегӯем, мо кордор нестем. Яъне ки пеш аз оне ки баъд шикоят мекунед, ки бачаҳомон гап мезананд, бояд шумо ҳам низ камакак дар ин бобат одоби либоспӯширо бидонед. Тамоми духтарони тоҷикро мо худамон ҳифз кунем, худамон расвошо накунем. Бачаҳо ки аз паси шумову ину он, ҳатто ҳолатҳое мешавад, ки барои ин дасти зӯрӣ ҳам ба мошин медоранд, як корҳое намешавад. Ҳамаш ба хотири 5 дақиқа аст, яъне ба хотири як кайфият аст. Пас аз ӯ дигар ҳар тавре ки ҳасти, барои ӯ дигар ҳеҷ маънӣ надорӣ. Барои ҳамун бештар шумо ҳам ба фирефтаи бачаҳо нашавед. Ба хотири зиёд баъзан ҳаст, ки вай мошин дорад, вай ин дорад, сахт пушаймон мешавед, сахт. Қарсак аз ду тараф аст. Агар ки мо даст кашем, як худ дигар қарсакзанӣ наметавонад. Худро эҳтиёт кунед. Рости гап, дӯстон ки медорем, мегӯем, лекин маро чӣ маҷбур кардааст, ки худамро рӯхонӣ кунам назди ҳар хоҳарону бародароне, ки ман медонам, на ба ҳама писанд аст. Талх гуфтан, аммо дӯст табарвор, душман шакарвор. Худоҳофиз, то барномаи дигар.